осорхонаи таърихии кишваршиносии шаҳри Ҳисор, ки бевосита бо ташаббус ва дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ бо шарофати 3000-солагии шаҳри Ҳисори зарнисор қад афрохт ва ба истифода дода шуд. Ин санаи таърихӣ моҳи сентябри соли 2015 сурат гирифт. ин бинои симои таърихӣ дошта, ки яке аз иншоотҳои ҷашнӣ ба шарофати 3000-солагии Ҳисори Зарнисор ободу зебо гардид, бунёд ёфт. айни замон дорои 3 ошёна, таҳхона ва 12 толори намоишӣ мебошад. дар он 14 шуъба фаъолият дорад. айни замон дар осорхонаи таърихии кишваршиносии шаҳри Ҳисор зиёда аз 5000 осору нигораҳои нодири таърихӣ ҳифзу нигаҳдорӣ карда мешаванд, ки ҳамарӯза тамошобинони дохилу хориҷи кишвар баҳри тамошо ба осорхона ташриф меоранд. бевосита бояд гуфт, ки осорхона макони таълиму тарбияи наврасон ва ҷои нигаҳдории таъриху тамаддун ва фарҳанги тоҷикон мебошад. бояд гуфт, ки дар осорхонаи таърихии кишваршиносии шаҳри Ҳисор осорҳои қадима аз қабили сикаҳои давраи кушониён, ки ин мансуб аст ба асрҳои 3-2 пеш аз мелод, ҳамчунин табарсангҳое мавҷуд ҳастанд, ки дар толори маданияти Ҳисор онҳо ҳифзу нигаҳдорӣ карда мешаванд, ба марази тамошои тамошобинон гузошта шуданд ва онҳо хеле таърихи бою қадима доранд, ки аз водии Ҳисор ёфт гардидаанд. имрӯз ба марази тамошои тамошобинон гузошта шудааст. айни замон мо дар толори гӯшаи табиати тоҷикистони осорхонаи таърихии кишваршиносии шаҳри Ҳисор ҳузур дорем ва бояд гуфт, ки дар ин толори намоишӣ 41 адад сангҳо гузошта шуданд, ки ҳамаи инҳо аз худи тоҷикистон, аз кишвари мо бозёфт гардида ба марази тамошои тамошобинон гузошта шудааст. ва он сангҳои қиматбаҳое мебошанд ба монанди гипсҳо, ба монанди гипсҳое, ки рангҳои гуногун доранд ва он барои ороишот чихеле, ки гуфтем, истифода бурда мешавад. ҳамчунин санги мармар ҳаст. сангҳои ҳастанд шаклҳояшон ба монанди ҷонварон, аз ҷумла ба монанди мору моҳӣ. ҳамчунин сангҳои салестин ҳаст, ки он аз худ як шуое дорад ва ба шиша монанд аст, хеле шаффофу нозук аст. ғайр аз ин санги гранит, санги таброид, морсанг, ангишт, кварси нофармон, кварси сиёҳ, ки инҳоро ҳам ҳамчун ороишот барои биноҳои сохтмонӣ истифода мебаранд, ки намуди зоҳирии онҳоро хеле зебову ҷаззоб ва мафтункунанда мегардонад. ҳамчунин малюксангҳои дутабақаи давраи табошир инҷо вуҷуд дорад. дар ин экспозитсия шумо намуди сангҳои мармарро мебинед, ки он сангҳои мармар ҳам ранги хоси табиии худро дорад. амонитҳо сангҳое мебошанд, ки дар натиҷаи кофтуковҳо аз қаторкӯҳҳои Ҳисор дарёфт кардаанд ва ба марази тамошои тамошобинон гузошта шудааст. дар як қисмати толори гӯшаи табиат растаниҳои шифобахш ва нодири тоҷикистон ба марази тамошо гузошта шудааст дар шакли гербарияҳо. онҳоро дар ҷои соя хушконида ба болои варақи сафед айнан дар шакли худаш оварда шудааст, ки бештари ин растаниҳои шифобахш аз дараи варзоб ва лучоб дарёфт гардиданд ва имрӯз ба марази тамошо гузошта шудааст. дар ин ҷо растаниҳо хеле зиёд ба назар мерасанд ва агар гӯем, ки тамоми растаниҳои тоҷикистон
хислати давобахшӣ доранд, хато намекунем. ва инҷо растаниҳое ҳастанд бо номи бӯи модарон, мармарак, чойкаҳак ва шалфей ва дигар растаниҳое ки айни замон дар экспозитсияи гӯшаи табиати Тоҷикистон ба намоиш гузошта шудааст. илова бар ин, дар гӯшаи табиат дар баробари растаниҳои шифобахши Тоҷикистон ҳамчунин зироатҳо аз қабили зағер, гандум, нахуд, зира ба марази тамошои тамошобинон гузошта шудааст ки албатта онҳо ҳам хислатҳои шифобахшӣ доранд. ва бояд гуфт ки аз як намуди растанӣ чанд навъи он дар ин ҷо оварда шудааст ва он нафароне ки баҳри тамошо меоянд албатта дар бораи он растанӣ, дар куҷо рӯидани он, кадом вақт ҷамъоварӣ кардани он дар назди ҳар як растанӣ дарҷ гардидааст ки бевосита ҳар як тамошобин метавонад аз он маълумоти пурраву муфассал ба худ гирад. ҳоло мо дар толори намоишии маданияти Ҳисор қарор дорем. маданияти неолитии Ҳисор ҳазораҳои шашум сеюмро дар бар гирифта номи худро аз бозёфтҳои аввалини ки ба охири асри санг тааллуқ дошт аз ҷониби олими барҷастаи ленинградӣ Акладик ба даст омада буданд гирифтааст. ин бозёфтҳо аслан дар теппаи ғозиёни шаҳри Ҳисор бошишгоҳ яъне ки ба қайд гирифта шуда буд, номи худро гирифтааст. дар ин ҷо мо бозёфтҳои замони палеолитиро мебинем ки одамони ҳамон замон аз он истифода мекарданд. дар Тоҷикистон дар давраи неолитӣ се намуди бошишгоҳҳо ба қайд мавҷуд буданд. кишоварзон, ин маданияти ҷайтун, хоб шикорчиён ва моҳидорон маданияти Хоразм ва Калтаманор ва маданияти Ҳисор чорводорон. мардуми Ҳисор аслан ба чорводорӣ ва шикор машғул буданд. дар ин ҷо мо сангҳое ки мебинем барои рӯзгордорӣ истифода мекарданд ба шакли сангҳои маишӣ, сангҳои буранда, зананда, суфта, чахмоқсанг, варақсанг, сланец, болға, корд ба ҳамин шаклҳо ки мардуми замони неолитӣ барои пӯст кандан, барои шикор, барои заминдорӣ аз инҳо истифода мекарданд. намунаи ин сангҳо дар осорхонаи мо мавҷуд аст. дар ин ҷо мо ба зарфҳои сафолин вомехӯрем. ин зарфҳои сафолин аз қабристонҳои ҳамин водии Ҳисор дар натиҷаи кофтикови бостоншиносон аз қабристон ба даст омад. дар он замон як маросими дафн буд ки маитро бо чизи чорааш, масалан бо зару зевар, ҳамин гуна маросими гурондан буд. вақте ки дар натиҷаи кофтиков бостоншиносон кофтиков мекунанд аз қабристони қалаи Ҳисор ман ин зарфҳои сафолин ба даст меояд ки намунаи онҳо мана дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст. дар ин ҷо мо бо ин сангҳо вомехӯрем ки ин сангҳо нақши инсонро, яъне ки дар ин ҷо расми инсон аст, дар ин санг кашида шудааст. ин сангҳо барои чӣ истифода мешуд? як маросими гуронидан буд ки дар ҳамон асри санг, масалан маит агар мардина бошад, дар болои қабри он сангеро мегузоштанд ки сурати мардро нишон медод. маълум мешуд ки дар ин ҷо мард хоб аст, маит мард аст. мана дар ин ҷо мебинем сангро ки сурати занро нишон додааст, яъне ки мо аз ин ҷо маълум мешавад ки маит яъне ки зан аст. ҳамин хел маросимҳои гуронидан буд дар пеш аз милод дар давраи асри санг. дар ин ҷо мо бо зарфҳои сафолини асри биринҷӣ вомехӯрем ки аз водии Ҳисор ёфт шудаанд ки ба ҳазораҳои дуи пеш аз милод тааллуқ доранд. яке аз бозёфтҳое ки ба асри санг тааллуқ дорад ин уғурак мебошад ки тааллуқ ба асри санг давраи неолитӣ тааллуқ дорад. аслан ин уғуракро барои куфтани зироат мардум истифода мебурданд.
ҳоло мо дар толори намоиши зарфҳои кулолӣ қарор дорем ки ин муталлиқ ба давраи замонаи кушониён аст. дар осорхонаи тарихии кишваршиносии шаҳри Ҳисор чихеле ки шумо мебинед якчанд навъҳои кулолгарӣ ба намоиш гузошта шудааст. ба мисли ҳайкалчаҳо, шер, аспакчаҳо, аждаҳо, маҷмӯи ҷомҳои асри 3 ва 4 мушоҳида кардан мумкин аст. дар осорхонаи кишваршиносии шаҳри Ҳисор тангаҳои хеле қадима аз замони кушониён то замони темуриён, сомониён, сосониён гирд оварда шудааст. дар дохили шиша тангаҳои замони кушонӣ ба намоиш гузошта шудааст ки тангаҳои замони кушонӣ асосан ба шоҳ катфиз тааллуқ дорад. тангаҳои кушонӣ бошад шаклҳои гуногун дорад. онҳо асосан аз мис сохта мешуданд ва тангаҳои кушониро ба императорони порт ба сикаҳои онҳо тақлид карда сиказанӣ карда мешуд. ва тангаҳои кушонӣ бошад дар ҳар минтақа ҳар хел бароварда мешуд ва асосан тангаҳои кушонӣ 8 килограмм вазн дошт ва ин бозёфтҳоро аз Осиёи марказӣ, Ҳиндустону Афғонистон ёфт карда шудааст. чихеле ки шумо мебинед дар ин ҷо тангаҳои темурӣ ба намоиш гузошта шудааст. амир Темур дар зарфи 35 соли империяи худ зиёда бисёре аз давлатҳоро забт карда ба империяи худ ворид кардааст ва дар ин ҷо тангаҳои амир Темур тангаҳои тоза карда шуда ва дар ин ҷо бошад ба намоиш гузошта шудагӣ тангаҳои тоза нокарда, тоза нашуда мебошад ва асосан тангаҳои темурӣ ба номи шоҳ Амир Темур сика зада мешуд. чихеле ки мо дар ин ҷо мебинем ин тангаҳо ба даврони сосонӣ тааллуқ дорад. инҳоро дирҳамҳои сосонӣ мегӯянд ки аз шоҳаншоҳи Ҳурмуз ва Хусрави Ду ки ба асрҳои 6 ва 7 рабт доранд ва ин тангаҳое мебошанд ки хеле қадима ва нодир ҳастанд ва ин тангаҳо ногуфта намонад ки тӯҳфаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар рафти ифтитоҳи осорхона соли 2015 тӯҳфа карда шудааст. ана ин дирҳамҳои сомонӣ мебошад ки ин ба асри 10 тааллуқ дорад ва ин чихеле ки мо медонем асри 10 давлати сомониён арзи вуҷуд кардааст ва ин давлати тоҷикон мебошад ки шоҳ Исмоили Сомонӣ ҳукмронӣ кардааст ва ин дирҳамҳои сомонӣ ба ҳамон замон тааллуқ дорад. ана ин сикаҳо бошад ба худи Амир Исмоили Сомонӣ тааллуқ дорад ки ба номи ӯ сика зада шудааст ва ин асосан тамошобинони осорхонаро ҳамин тангаҳои Исмоили Сомонӣ бештарашонро диққаташонро ҷалб мекунад. мо ҳоло дар толори этнография, яъне толори мардумшиносӣ қарор дорем. дар ин толор ҳунарҳои қадима аз давраҳои хеле қадимаи мардуми Тоҷикистон ҷамъоварӣ карда шуда ба намоиш гузошта шудааст. аз ҷумла ҳунари сӯзанӣ. чихеле ки шумо мебинед хонаи арӯс ном дорад ки дар ин ҷо курпачаи қуроқин, тахти қуроқин, сӯзании қуроқин, сарандоз ва худи либосҳои арӯсии занона ба намоиш гузошта шудааст. ана ин ҷо бошад намунаи хонаи истиқоматии тоҷикона мебошад ки дар ин ҷо курпачаҳои қуроқин, сӯзании қуроқин, қафас, ойнахалта ва чойхалта ба намоиш гузошта шудааст. ва чихеле ки мо мебинем дар ин ҷо рафидаи асри 20, рафидаи ҳаҷми калон ва ҳаҷми майда ба намоиш гузошта шудааст. инчунин боз дар ин ҷо курта, рӯймол, пойафзоли занона ба намоиш гузошта шудааст. дар ин ҷо куртаҳои чакан бо тарҳҳои гуногун ва сӯзаниҳои гуногун ки бо даст модарони тоҷик духтанд ба намоиш гузошта шудааст. дар ин ҷо куртаҳои чакани кулобӣ, мастчоҳӣ ба намоиш гузошта шудааст ки онҳо муталлиқ ба асри 19 ва асри 20 мебошанд.
ана ин қисме ки шумо мебинед дар ин ҷо намунаи маҳсулоти заргарӣ ба намоиш гузошта шудааст. Аз қабили гӯшвора, гарданбанд, ангуштарин ки аз муҳра, нуқра ва мис омода карда шудаанд ба намоиш гузошта шудааст. инчунин дар ин қисмат бошад тоқиҳои асрҳои 19 ва асри 20 ки занон арӯсон ба сар мегузоштанд ба намоиш гузошта шудааст. Ва дар ин қисмат бошад асбобҳои мусиқии халқи тоҷик тор, дутор ба намоиш гузошта шудааст ки ҳама гуна маҳфилу маъракаҳои тоҷикона бо инҳо боз зеби дигар мегирифт. Ва боз дар ин ҷо табақи чӯбин ва кафлесҳои чӯбин ба намоиш гузошта шудаанд. Дами оҳангарӣ ба намоиш гузошта шудаанд ки ин асосан барои ҳунармандон мардон зарур буд. Ва боз дар ин ҷо асбоби ресандагӣ ки бо ин аз абрешим ва пилла ришта тайёр омода мекарданд, яъне нах. ана ин қисмате ки шумо мебинед, дар ин қисмат асосан либосҳо ва лавозимоти мардона ба намоиш гузошта шудааст. Аз ҷумла ҷомаи мардона, ҷелаки мардона, рӯймолҳои миёнбанди мардона, тоқиҳои шаклҳояшон гуногун ва гулдузиҳои гуногуни мардона ба намоиш гузошта шудааст. Инчунин асосан ҷелак ва ҷомаҳои мардона аз матои беқасам омода мешуд ки мо дар ин ҷо ҳамин матои беқасам низ ба намоиш гузошта шудааст. дар ин экспозитсия бошад осорҳои чармину чӯбин ба намоиш гузошта шудааст. Дар ин ҷо ду намуна, яъне пойафзоли занона ва пойафзоли мардона ба намоиш гузошта шудааст. Ана ин пойафзолҳое ки шумо мебинед, ин пойафзолҳо занона мебошанд ва занон дар ҳар гуна ҷашну маросимҳо аз инҳо истифода мебурданд. Ана ин пойафзолҳое ки шумо мебинед, инҳо хоси мардон мебошад ва мардон аз инҳо истифода мебурданд.